ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. имрӯз 29 декабри соли 2022 1000 рубли бо қурби давлати 141 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад. мутаассифона қурби рубл поён фурӯмадааст ва дар имрӯза навормон 13 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 35 000 сомонӣ сар мешаванд. ҳо дуруст фаҳмиден 35 000 сомонӣ хонаи рақами ду мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. духонага дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 230 000 сомонӣ, хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 35 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар территорияи Зарафшон бо нархи 380 000 сомонӣ, духонага бо ремонт дар Павроти Ленингради ноҳияи Рӯдакӣ ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар мости аэропорти шаҳри Душанбе ки таъмир дорад ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб, арзон ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ки мо муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. кор дар компанияи Faberlic, таърихи телефон, нишаста дар хона. регистратсия бепул мебошад, обучение аз тарафи директоро бепул. баъди регистратсия шудан ба шумо 20% скидка, яъне тахфиф дода мешавад. барои нав регистратсия шудагиҳо барои якум харидашон падарка мебояд. дар умум 5 қадам аст ва барои ҳар як қадам тӯҳфаҳои қиматбаҳо мегиред. шуморо регистратсия мекунанд, худашон кӯмак мекунанд то звания гирифтанатона ва ба оилик баромаданатона ба шумо кӯмак мекунанд. дар хона нишаста кор мекунед, аз 14 то 65 сола ба кор даъват мешавад. Faberlic ин хариду фурӯш не, ин команда сохтан мебошад. шумо аз рӯи команда ба оилик мебароед. барои ҳамин марҳамат кор кунед, командаи худатонро сохта вазифаи директориро гиред. фақат барои рӯзгор агар чизҳои даркориро харид кунед, метавонед директор шавед. фақат барои рӯзгоратон харид карда метавонед ба оилик бароед. барои маълумоти бештар ба рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд дар ватсапшон муроҷиат кунед. чӣ саволе ки доред пурсон шавед, ҳамашро оиди падаркаҳову дигар масъало мефаҳмонанд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Военни городок рӯ ба рӯи части Россия. духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои новостройка. хона падъабой тайёр мебошад. дӯстони азиз, худи бино аз 9 ошона иборат аст. ҳуҷҷатҳо шартнома, дом супоридагӣ нест олӣ. нархаш бошад 230 000 сомонӣ. хона дар мансард ҷойгир аст дар 9 шона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7204 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад рафта аз пеши бинед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир дар Озодӣ ҷойгир аст. 12 сотиқ замин, 2 дар хона, 3 ба 4 верҳам дорад. ҷои ҳафз кандагӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% мебошад. туғриан нархаш бошад ҳамагӣ 35 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар территорияи Зарафшон, кӯчаи Зафар 2 мебошад, лекин аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мебошад. 5 сотиқ замин аст ва 3 дар хона дорад. времян кам дорад. барқ ҳаст. об гузарондагӣ. ҳавлӣ таъмир дорад. нархаш бошад 380 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед аз рӯи суратҳо маълум аст. хона таъмир дорад. медароед зиндагӣ мекунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбоғ. 4 сотиқ замин зиёд, 4 дар хона, кухни алоҳида, даруни хона дар баня, подвал, ҳоҷатхона ҳаст. 2 хонаи 5 ба 3 дорад, халидор 4 ба 3. даруни хонаҳо ҳамаш таъмир доранд, фақат рангу бори берун мондагиай.
нархаш бошад $40,000 боз савдо мешавад, бо алишам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ватсап, имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, боз як чизро хотир расон мекунем ки хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд, мо устукоридаш кардагием. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пурраги хубтар тамошо кунед ба ягон хел ускорения, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ин видеоро рӯй мекунад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, духонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона навтаъмир кардагӣ, гараж дорад, пеши хона да ҳавлича агародам дорад. ҷойгир аз дар ноҳияи рӯдакӣ, повороти Ленинград, посёлкаи РМЗ. нархаш бошад 275,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, ватсап дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 3, птитсифабрика. 7 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона бе таъмир. нархаш бошад 290,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед, нархи хона савдо мешавад. нархи ҳардуи хонае ки пешниҳод кардем, ҳардушон нархошон савдо мешавад. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, Гумбулоқа мегузарӣ, навхонаҳо мешавад. байни Гумбулоқу Лолагида ҷойгир аст. 5 сотиқ замин мебошад. хона хишти пухтақатияй, 3 дар хона дорад. хонаҳо калон калон ҳастанд. подвал, кухни, ҳамомам дар дохил ҳаст. ошхона, тапакхона, ҳоҷатхона, обсе дорад. таъмир ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран мебошанд. занг занед, пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки хона подвал дорад, забор ва дарвозаам дорад. тамошобинони гиромӣ, боз як чизро хотиррасон мекунем, соҳиби ин хона ба мо видеои хонаам рӯй кардагианд, лекин аз сабаби ки суратҳо бениҳоят бисёр мебошанд, барои видео аллакай ҷо ва вақт намонд. ба ҳамин хотир ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунеду метавонед ҳамон видеоро пурсем, ба шумо видеои хонае рӯй мекунанд, ба ҳазоб тамошо мекунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи якум Советский мебошад. ноҳияи Фирдавсӣ, 2 масҷид, 5 донишгоҳ, 2 садик, 2 мактаб, 2 меморхона, меморхонаи Истиқлол ва меморхонаи якум Советский. роҳи калони борбад, мағоза бениҳоят бисёр. ҳамаи ҳамин чизҳо дар наздикии хона ҳастанд. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 верандаи калон, ҳамаш ҳаст. ҳамомам ҳаст дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад $125,000, камтар арзон мешавад, мегӯяд соҳибош. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 14-20 мебошанд, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод, 14 сотиқ замин, 4 дар хона, ошхона дар дарун аст, ҳамом дар дарун. масоҳати хона 150 метри квадратӣ мебошад. поло ламинат ҳастанд ва нархаш 350,000 сомонӣ. гирдаш ҳарфи П маҳкам, дароза часпондагӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9747 мебошанд, ватсап доранд дӯстони азиз. соҳибаш мегӯяд ки кухнира расмаш нест, ваям абойзадагӣ. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, кӯчаи Иқбол. хонаи рақами 101 мебошад. хона срочно фурӯхта мешавад. 3 дар хона, 10 сотиқ замин, ошхона ва дигарушам ҳаст. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. нархи ҳавлӣ $50,000 мебошад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди мости аэропорт. Духонага бо масоҳати 43.5 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошона иборат аст. Соҳибаш мегӯяд, ки таъмири хуб дорад, техпаспорт ҳаст, отопление кор мекунад. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг занед. Нархи хона бошад 380 000 сомонӣ. Ҷойгир аст дар наздикии мости аэропорт. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошона иборат аст. Лифт дорад. дар назди ГАИ вилоятӣ, наздикии кохи лоҳутӣ, мактаби нӯҳ ва литсеи русӣ ҷойгир аст. мошин қабул мекунем, мегӯяд соҳибаш. таъмир 60% кардагӣ, яъне падъабой тайёр кардагӣ, сантехникӣ, шпаклёвка, патолокҳо, фигура, монтажи свет кардагӣ ҳамаш. кафел ва клей тайёр аст. конкретни харидор занг занад. зал 5.5 ба 3.20, ҳуҷраи хоб яъне спални 3x3, ҳаммом, ҳоҷатхона якҷоя мебошанд. нархаш 222 000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 19-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 9 мебошад. нархи хона 270 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон, ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки то охира видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 12 монен бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.